Шаробгул Хайруллоева корманди бахши фарханги нохияи Восеъ аст. чеҳраи кушод ва устуворона қадам монданаш дар роҳ ба сӯи ин даргоҳ гувоҳи он аст ки ин макон барояш азиз аст. дӯстони наздики ӯ ҳамкоронаш мебошанд. ӯро ҳамин тавр мисли имрӯз ҳамеша гарм истиқбол мегиранд. Шаробгул аз байни санъатҳо рақсро интихоб намудааст. ин лаҳзаҳо аз фаъолияти кори ӯ дар қасри фарханг мебошанд. ҳамроҳи коргардон барои чорабинии идона барномаи рақсиро муҳокима менамоянд. Шаробгул мехоҳад ки барномаи рақсӣ гузоштаи ӯ диққати тамошобинонро ҷалб намуда писанди онҳо гардад. фарханг дар ҳаёти ман бисёр чӣ хел бигӯм ҳадияҳои бисёр гирифтагии ман ай фарханг хушбахтиҳои бисёр бин ки ман аз рӯи фарханг шуда тамоми дунёро гаштам. бин дар ин қадар фестивалҳо иштирок кардам, соҳиби ҷоизаҳоам шидам, соҳиби медалам шидам аз рӯи фарханг. ман аз кӯдакӣ ҳавас доштам ки рақс кунам, ман ба мақсадам расидам. ман фахр мекунам ки ҳамин хел касби бо ифтихора интихоб кардам, ҳарчанде ки баъзеҳо намепарастанд. завқ ба рақс барои Шаробгул ин духтараки деҳотӣ роҳи толорҳои калонро кушод. бо ҳунармандони маъруфи тоҷик ӯро шинос гардонид ки дар оянда Шаробгул паҳлӯҳои гуногуни рақси миллиро аз худ намуд. ӯ даврда мора рақс дарс намедоданд. хай меомадан ай душанбе ма ҳамина устодони ма Файзулло Каримовай ҳатто мара валаматзода рақс нишон додагиай, Гавҳар Мирҷумаева рақс нишон додагиай, устоди асосии ма Абдурасуловай Маҳмадӣ ки ма хати Маҳмадӣ рақс кардам, дар Москва иштирок кардем. ҳамаи ҳамиёра Файзулло Каримов, хати Маҳмадӣ, Абдурасулов мо дар рақс мемондам. агар ранги ҳозира ма агар ҷавон бошам ранги ҳозира ин қадар шароитҳои нағз дошта бошам, мумкин ман ким чӣ хел рақсҳои чира бо айхид мекунам баромад мекунам дар назди одамо. дар бахши фарҳанги ноҳияи Восеъ ҳамроҳи Шаробгул ин занон аз деҳот ҳастанд. инҳо сарояндагон, китобдор, рассом мебошанд. занони деҳот дар чорабиниҳои фарҳанги сатҳи ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ фаъолона иштирок намуда дар муаррифии фарҳанги милли сахми арзанда доранд. мактаби фарҳанг системаи замонавӣ ҳозирае ки мо мегӯем клуб ё дигар китобхонаe ки дар фарҳанг дорем нисбат ба замони шӯравӣ гузаштаи мо талаботаш нисбатан фарқкунанда аст, яъне мутобиқ нест. ҳоло ҳамон мо қонеъ карда натонистем. ҳар он як чорабиниҳои калонмаштабе ки мо тайёр мекунем дар худи марказҳо мегзаронем ва онҳо аз ин чиз ғофил мемонанд ва ҳавас мекунанд ки шояд мо ҳам бошем, мо ҳам иштирок кунем. мо ки онҳоро мефаҳмем, дилшикаста намекунем, бештар онҳоро даъват мекунем ва ҳунари волои ӯро мебинем, аз онҳо меомӯзем. чӣ он чизе ки дар деҳот онҳо тайёр мекунанд ва пешкаши тамошобин мекунанд, аллакай тамошобин ҳис мекунад ки ҳамин зан зани деҳот аст. масъули кораш аз мо фарқ дорад. Шаробгул зодаи деҳаи Файзобод ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи Восеъ аст. дар деҳаи Меҳробод назди мактаби санъат роҳбари маҳфили рақс шуда кор мекунад. ба ин духтарони деҳотӣ нозукиҳои рақси миллиро ёд медиҳад. духтарон ин навбат ба иди наврӯз омода мешаванд. рақси онҳо бо сару либоси миллӣ мазмуни рамзи баҳору наврӯзро бояд ифода намояд. бисёр вақт падару модарон монеъ мешаванд, бисёр дар ин мактаб муаллимон монеъ мешаванд ки рақс накунанд талабо, лекин ё худошон ки шавқ ҳавас доранд меоянд. якта, дута, сета, баъзе вақтҳо ҳама каса ба ҷамъ мешаванд, рақси умумӣ мекунанд, рақси якка мекунанд. шавқҳошон баланд дар дар маҳфили рақси мактаби санъат ин духтарон шогирдони навбатии Шаробгул ҳастанд. аз инҳо пештар шогирдони ӯ мактаби рақсро хатм карда рафтанд. якчанд нафар роҳи санъатро пеш гирифта дар бахшҳои гуногуни фарҳангӣ кор мекунанд. ин санъат буд кардан, дуташ фарҳангшинос буд кардан. афсус ки шу карда ба дигар ноҳияҳо рафтан, дар ҷо дарс мегӯянд. ҳозир ин духтаракҳои ма чандташ ранги ма рақс мемонанд. баъди фаъолияти корӣ ин лаҳзаҳо аз манзили истиқоматии Шаробгул рӯйнавор омаданд. ин сару либосҳои идонаро барои иштирок дар базми наврӯзи худаш духтааст. бо ҳамин либосҳои миллӣ мақсади дар саҳнаи калон рамзи баҳору рақсидан дорад. тавре огоҳ шудем ӯ ҳунари дузандагӣ ҳам дорад. ҳамин гуна куртаву либосҳои чакан ва қуроғиро зебо медузад. мора модармон дузанда буд.
ҳамаи ҷелаки мардонагӣ медӯхт, куртои мардонагӣ медӯхт. ҳамора мо духтарош 4 духтар будем, омӯхтем. баъди чизо қироғ медӯзем, нақш медӯзем, курпаву купача мағзӣ мекунам. ҳамара мекунем ака. мошина дорем, медавонем шави дароз. ака одами омӯхта ҳаму чиза агар ман накунам, як ранг як мегӯй ки касалайда ҳаму одамизода вақте ки ҳунари чизӣ дошта бошӣ. нақш медӯзам. меҳнати 42-солаи Шаробгул дар соҳаи фарҳанги Тоҷикистон бо ин нишонаҳои сарисинагӣ қадр карда шуданд. ин нишони сарисинагиро аз иштирок дар фестивали ҳунарҳои мардуми фолклорӣ дар давлати Полша ба ӯ тақдим карданд. ин нишона бошад барои муаррифии рақси миллии тоҷикӣ аз сафарҳои ҳунарӣ дар шаҳри Москва мебошанд. Полша рафтам. шаҳри Закопания фестивали калонда ки суруди ҳаму матушка моя буд, ҳам ба забони поляки буд, ҳам русӣ. ака нигоҳ кунем ки дар ҳаму зал қариб миллиону одам буд ки намедонам ҷое ки торуш лижарония ҳамунҷа баромад кардем. ман вақте ки суруда хондам ку айҷош ҳама халқест ки бо як бор дига бихона. як бор дига хондам, қатори ма хондан. бо баъди омадан вединха Москва рафтем. бо баъди уна ясна палянада баромад кардем. бо рафтем Москвада баромад кардем. 3 бори дига баъди ӯ баромад кардем. республикара тамоми ҷошта ма баромад кардагим. тамоми ноҳияҳо шаҳрошта. якум ки ҷаҳон дида шидам. ҷаҳона дидам. дуюм ки ҳама вақт вақтам хуш буд. ҳозирам вақтам хуша. агар ин қадар камбудиё ки баъди ҷанг шид, агар ма раккоса намешидаму дар саҳно намебаромадам, чӣ хел фарзандома калон мекардам. дар рӯҳияи фарҳангӣ ма фарзандома калон кардам. Шаробгул ҳамроҳи шавҳараш ҳарду ҳунарманд ҳастанд. ин расм ҳамроҳи шавҳараш аз давраи ҷавонии онҳо хотира аз он даврони ширин ёдоварӣ мондааст. Шаробгул 6 фарзандро ба воя расонида имрӯз ҳамроҳи келин ва наберааш зиндагӣ дорад. садои дутору таблак, доираву ғиҷак дар ин хона ҳамеша шунида мешавад. ҳамсояу ҳунари рақсии ӯро мепазиранд. вақте ки ман саҳнада мебарам, фарзандои ман фахр мекунанд. ин ҳозирам бачаи калоним завҷаи дар душанбе. оча мега лаҳзае биём талабои мара рақс мон ки ман бигӯм ки очаи ман баледместрай баъд майли. ҳамин телевизор да бигӯям ки модари ҳамин кас баледместрай. ҳамин хелмада ҳавас доранда фарзандом. ина баъзе одамо мегӯянд ки фарзандом намемонанд, шавҳарам намемонанд. хеш таборои мо хеле нестанд. мо авлодӣ бале ами санъаткорем. авлодӣ ҳамаи холои ма дитор мезаданд. ман худам чанг менавохтам. ҳамсоя эҳтиром мекунанд. инами ягон вақт як телевизор да ма гап занем баромад кунам, маш ҳайда мегиранд. ая паи шавҷони кампирако дар телевизор дидемат. хисандӣ мекунанд. ё қатӣ ман мегӯм ку фахр мекунанд. ами қишлоқ будагиҳо ҳамаш мара эҳтиром мекунанд. ами занако дӯсте медоранам ки инами гоҳ-гоҳ наврӯзиҳо агар вақт дошта бошим мактаб да наврӯзиҳо калон мекунем. мерам аму занакои ма калонанд, пеши ма мехезанд. мара маълимо инами устодом хати ма фахр мекунанд ки пир шидани мактабда ӯ қара мара мебинанд омадисам местам. мега ёдат кардем. салом мекунанд, аҳволпурсӣ мекунанд, кор кардестаи? мегӯм ҳо на парто касбда. дигарора ёд бите. як устод дорам толибфай, ахирсандира мемра мара мебинад. ака ранги одамора чӣ хеле ки раккосаҳои дар тӯй мегарданд ку беҳаёгӣ мекунанд. одамора ҳаму хел ҳисоб мекунанд. мара ки медонанд ки ман фақат дар саҳнаям, тӯёда нестам ку. барои ҳамин қамара эҳтиром мегузоранд ки ин раккосаи тӯйгар нест. ин раккосае ҳаст ки ҷаҳона гаштагие, раккосае ҳаст ки ҳамада панда ахлоқ меомӯзад. Шаробгул орзу дорад ки таваҷҷӯҳи мардум аз нав ба рақси миллӣ зиёд гашта, толорҳо пур аз тамошобинон гардад. мисли давраи ҷавонии ӯ, мухлисон ҳар як баромади ҳунармандонро бо кафкубӯйҳо истиқбол менамуданд. ин хеле агар нигоҳ кунем, як тараф нигоҳ кунем, одамои пеш, одамое ки пеш буданд, давре ки мо ҷавон будем, моро бо чӣ қадар кафкубиҳо пешвоз мегирифтанд. ҳама зало пур мешиданд, ин клубо пур мешиданд. ҳозир ин қадар иншоотҳои ин ошёнои баланд, иншоотҳои баланд
дорем халқ хеле ки на тамошо меян на эътироф мекунанд. ака ба назари ман ҳамин одамои пештара нисбати фарҳанг беҳад шавқ ҳавас доштанд. ака ба назари ман